ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корвонем Нӯлевои Дарвоза дуконои нав шидагиянд. Ина паплинои нави дубайст ки овардагия, гилои навинка қатӣ. Марҳамат тамошо кунен. Кадоме ки зан ҳастен, агар хоҳиш кунен баъд номри савдогара метиҳем. Чӯбаки занан ҳар каса номр дода наметонем. Марҳамат тамошо кунен. Ҳамаи ё паплинои якм сорти дубайст ки нақшон 90 сомон. бо касе ки опт мегира маслиҳат мекунам арзонтар боли мени арзон мешаванд барои одамое ки бисёр мегиранд. нархошон 90 сомон донада сангои хамелеон ва сваровски хати задагиянд. аҷоибот фасон навинен хитон ай пеш бирин бо мефаҳминда чӣ хел санг биданша ай пеш бинем бо хубтар мефаҳмин. ҳамаи навинка гилои навинка қати дукон навай як ду рӯз шида ки шуданша ҳамаи чизош навинка гилои навинка ҳамаш. марҳамат ина бинен и гило дар бозор набудан. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед ё ки ба телефонои ман занг бизанед кадоме ки опт мегира баъд ман метавонам ки телефони савдогара шумода битум фақат занакода метавонем дода. барои ҳамин ина марҳамат бинен кадоме ки заказ мекунад дар ватсапи мо ҳамаи шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон ҳамаи ноҳиҳо доставка дорем. ин чизое ки шумо дидестен бозори Корвонда Нӯлевои Дарвоза 60 рақамай. оли рақамошон мондагӣ нест. дуконои нав шидагиянд бозори ҳамин материал бозорда як 60 дукони нав шидагия. метавонед ки омада харидорӣ кунед. дар иҷа дар ҳамин дукон ҳамаи намуди паплина шумо меёбед. ай мисоли 90 сома саркардагӣ то 300 сомонара доранд. имрӯз мо ҳамқаша сиёмка кардем барои шумо ки шумо якта бибинед гилои навинкара барои худтона фармоиш диҳед. ма вақте ки навор мегирам сангош аҳамият метам. сангош назадагиянд норма задагия ягон проблема надорад. баъд гилош ҳамаш навинка. шумо успед кунед ки сразу заказ кунед. бисёртон баъд як ҳафта пас заказ мекунем гило тамом шуданаш мумкин аст. баъд иҷа дора ина паплинои бесанг паплинои дигар ҷода 65 сомон ай дукон барое ки нав савдора кушодагия 60 сомонӣ мета. якм сорти доинг 60 сомонӣ пака барои клиент ҷамъ карданашон арзон кардагиянд. мисол фоидашам намона зато клиент ҷамъ мекунанд. марҳамат биёен аями намуд 1000 доранд. 1000 намуд доранд. фақат ҷада мо камша навор мегирем шумо дар намоиш метиҳем. гулмайда паплинои доинги гулмайда. марҳамат ҳамаша бибинед. шумо диден чизе ки буд мо шумода намоиш дода наметавонем чиба ки видео дарози баъд мешавад. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.